ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед. Боз ҳам ба канали мо. Хаста набошед. оғози мешавад видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, пешина анамин ҳафтум дарвоза. ҳозира дар омадгоҳи рақами 11 навистагия ҳамха туникои туркӣ ва киртои туркӣ. ҳозир нишон метим якта ба якта нархоша мефаҳмонам. Магазин рақами чандед? Магазин рақами 64. касе мехоҳа омада бохташ аз наздик бина. бисёр ҳам туникои фасон, киртои хушрӯ нархоша ҳозир якта ба якта ма шумода мефаҳмонам. ина бинед дарозишонам хушрӯай. диде нархи тунико, нархи донаш 160-170 сомонӣ. ина диде киртоошам астай без размерниян чӣ хеле ки гуфтам нархошон 160-170 сомон. ин магазин ки омадед бохтон метавонед ки аз наздик ҳамроҳи савдогар мисол гапзанон кунед, нарх гузорӣ кунед ва харидорӣ намоед. марҳамат. иҷада бо ҳаст ҳамхе киртои фасон, киртошонам ҳар хелай. кирто нархи донаш чандай? Навай болоаенку 150 нархи донаш ҳозира нархаш дӯстони азиз. шояд ки дар тобистон бо камакак нархаш дига шава. иҷада ҳаст ҳар хела ҳамхе жимпиро. нархи жимпиро 170, 180, 160 ҳар хела. на куртко ҳаст бо ина марҳамат куртко каддомиша гиред 280-300 сомон. хеле интихоби ва се размерои ҳар хела ҳаст. кадом намудеш дар корай 280-300 сомон. размери калоноям доред? размери калонам доред мисол ай куртко то ами тақрибан 52-54 размер ҳастай аз анами курткао. анаҳа бинед туникора чӣ қадар интихоби ва се дора туникошон ва ҳамаш ҳамхе фасон. аҷада киртоо ҳастай. киртоо 150 сомонӣ. кадомеша ки мегиред 150 сомон. инам ҳамхе то размери 54 ҳаст тақрибан. метавонед интихоб кунед. ҳамашон ҳамхе стилои турки ка духтагия. материалошон чӣ боша? жатка я ба фикри мамад натонай. ана материало жатка, анавай гулдорош паплин. ҳазан ҳамхе материало тайёр шудагиай. ина марҳамат ҷинсовко 200 сомон. бисёр хушрӯ. чанд модела иҷада? кадом модели бохтонда дар корай метавонед пайдо карда харидорӣ намоед. бад ҳаст аз ана ино 170 сомонӣ. без размерниян. тамошобинони азиз дар кор бошад нависед ҳамаям ино доставка мешава 170 сомон нархошон. ина сиёҳош ҳастай бо Туркия намаш.